фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 дар навоҳии Вахшу Кушониён ҷамъбаст гардид. Фестивал озмуни мазкур ки бо мақсади намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангии истиқлолияти давлатӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ гардидааст, дар сатҳи баланди ташкилию эҷодӣ дар ноҳияҳои мазкур гузаронида шуд. дар ин рӯз дастаҳои ҳунарӣ дар доираи низомномаи озмун барномаҳои худро омодаи пешниҳоди аҳли толор ва аъзои ҳакамон карданд. Намоиши сарулибоси миллӣ, пешниҳоди саҳначаи ҳаҷвӣ, навозиши мусиқию суруди якка ба диахонӣ ва рақси яккаи довталабон қисме аз он буд. фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон баргузор гашта истодааст. имрӯз мо ҳайати ҳакамон аз ҳунару маҳорати ҳунармандони ноҳияи Кушониён дидан намудем ки дар ин ҷо аз рӯи 12 бахши фестивал озмун ҳунармандон ҳунари маҳорати худашонро нишон доданд ва ҳайати ҳакамон ба ҳар як бахши фестивал озмун баҳогузорӣ намуданд. дар ҷанбасти фестивал озмун ҳунармандони ноҳияи Кушониён сазовори 114 хол гардиданд. дастаҳои ҳарду ноҳия ҳам бо тайёри хуб вориди толор гашта барои рухсат гирифтан ба даври дигари фестивал озмуни Андалеб 2023 талош меварзиданд. мавзӯи асосии барномаҳои омодаи пешниҳод гашта низ дар ин рӯз тарғиби арзишу мероси пурғановати фарҳанги миллӣ, истиқлолият, ваҳдату ягонагӣ ва дӯстии халқҳои Тоҷикистонро ташкил медод. гуфт ки ғолибони даври ниҳоӣ аз сӯи вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба мукофотҳои пулӣ сарфароз мешаванд. ҳамчунин иштирокчиён ва созмондиҳандагони фаъоли ин фестивал озмун бо нишони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, аълочии кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд.